Салому алайкум, бародари азиз, ҳама каса созои хубен. Имрӯз омадем мошинбозори шаҳри Ҳисор. Кӯшиш мекунем аз байни мошино якчанд мошиношо бар навор бигирем, пешкаши шумо кунем. Умедвор ҳастем, ба ҳама шумо маъқул мешавад. Аз ҳаматон хоҳиш мекунем, шербачаҳо, ҳама каса лайкҳоро бизанед, кадоме ки меҳмон бошед, дар канал подписаться кунед, зангулаи канал васидам, ки ҳаррӯза видео мепартем, барои шумо сообщение ш бирояд. Дилхоҳ мошин дар карта ҳатман дар зери комментария кӯшиш ки се бор, чор бор навис. Мо ҳар ҳафта омода барои шумо ба навор мегирем. Боқӣ дар паноҳи Алло бошед, дастгирира фаромӯш накунед, лайкҳоро бизанед, дар канал подписаться кунед, навора то охир тамошо кунед. Хуб, дӯстои азиз, як Е-класс дигара пешниҳод мекунем, 111 кузов, объём мотор 3,5, соли 2008. Мошина ҳолатиш хубай, краска ш бестарафияй, ина ҳолати балонош. Ҳозир бигӯдиш пон худ шарҳ на тамошо кунем, бинем чӣ хеле. Ина ҳолати балоной, балон 80%. На мебел, салон электропакет, ман дар ин салон кожа. Чор электропакет, регулировка даро, регулировка даро, регулировка боковой гуфтем, коробка автомат, мультируль, сиденье лифт, кондиционер, люк. Хулас, ҳама ҷой мошин кор мекунад. Нархи чанд аст, матаға? 130-та. Бензини холи ай? Бензини холи мега, 130-та бо муомила дора. Номери телефон 953 53 51. Марҳамат, кадоми харидор бишед, номери акар дар зери навор мемонам, бидроен тамошо кунем, бибинед, занг занг, бо хатон савдо мекунам. Хуб, дӯстои азиз, баҳри шумо як сечкаи дуву чора пешниҳод мекунем, ки солаш 2000-ум ай, объём мотор гуфтем дуву чора, бензини холӣ. Ҳуҷҷатош гучидага? Бензин, газ, бензини холия мега, ҳуҷҷатош гучидага. Ҳозир бигӯдиш пон худ шарҳ мекунам, тамошо кунем, бинем чӣ хела. На ҳолати балонош, аркош, дар ахир электропакет, мебел, салон, салон кожа, химчисткагӣ. Мебел, салон, мультируль, коробка автомат, мебел, салон, кондиционерш кор мекунад, кондиционерш кор мекунад, заводить кор кеса. Мошин чор электропакета. Нархира чанд қад, таға? 90 000 сомон бо муомила дорам. Номери телефон 953 53 51. Марҳамат, кадоми харидори конкрет набошед, номера кар дар зери навор мемонам, бидроем тамошо кунем, мошина бибинем, занг бизанем, бо худтон муомила мекунем. Дӯстои азиз, Опел Астра шудем дар кузови хэтчбек ша, соли 2006 мега, то моҳи февраля ҳуҷҷат дора мега, лицензия каргия мега, растаможка вагона мега. Марҳамат, як гулиш пол худ чарх бизан, тамошо кунем, чӣ хеле. Балони нав хати на диско. Ҳолати мошинча хубе мега, вагон. Як чаши торт, торт. Ҳолати балонош, балони нав хати, аркош. Дар ақиб ручной, салонш латагӣ, тоза. Кондиционерш кор мекунад, таға? Дарои пеш электропакет, регулировка боковой, регулировка даро, коробка механик, кондиционер, мультируль. Я наша чанд сум гуфти таға? Таға чанд сум гуфти ира? Таға чанд сум гуфтиш? 70,000 боз савдо мешавад. Мошини вагона меган. Мо ям ферал оварда шуда меган. Номер телефон 28 41 388. Марҳамат, кадоми харидори аниқ бошед, номера кард аз зери наво мемонам. Занг биза, бо қад савдо мекунам. Азиз, бари шумо як сечкагар пешниҳод мекунем, ки солаш 1996 аст. Объём мотор дай меган, бензин, газ, газ еврошора, газ еврошора. Балои 70% дискош. Ҳозир бо гудш пол худ шарх дод, тамошо ки бинед чӣ хеле аст. Элеганс. На ҳолати балонош. Балонои 70% гуфтем, наркош. Дарои ҳақиб электропакет, салон латагӣ тоза. Мебел салон. Дарои пеш электропакет, мебел салон гуфтем. Коробка механик, мебел салон, люк. Хулас мегам, машина ҳолаташ хуб мегам. Нархира чанд гуфтем? 43,000. Бо савдо мешавад? Бо 43,000 мега савдо мешавад. Номер телефон 2 0 11 4 0 9. Марҳамат, кадоми харидори конкрет набошед, номера кард аз зери наво мемонам, занг бизад, бо қати савдо мекунам. Хуб, дӯстои азиз, бари шумо Toyota Avensis ёфтем, ки солаш 2007. Объём мотори 1.8 меган, солона ҳуҷҷат дорад, бензини холе. Ҳолати мошин хубе, балонаш навай меган ва дискош. Ҳозир гирдиш пол худ чарх мезанам, тамошо кунем, бинед чӣ хеле ҳолати мошин. На ҳолати балонош, наркош. Дарои ақиб ручной, салонш латагӣ, тоза, на поликош. Як чиқор намераса, тамом. Дарои пеш электропакет, регулировка даро, мультирул, коробка механик. Кондиционерш кор мекунад таға? Кондиционер. Кондиционерш яхай. Расходу чӣ хеле ака расход? 110 тата 10 литр мехӯра меган. Нархша чанд сум киса? Нархш 70,000. Бо муомила дора? Бо 70,000 муомила дора. Номер телефон. Номер телефон таға? 550 700 800. Марҳамат, кадоми харидори конкрет набошед, номера кард аз зери наво мемонам. Занг биза, бо хай савдо мекунам. Азиз, баъди шумо Дайво Тико ёфтем, ки солаш 1996 аст. Объём мотор 1.1, бензини холия, солона ҳуҷҷат дорад. Мошина хай ҳолаташ хуб аст. Ҳозир як бор гирдиш пол худ чарх мезанам, ҳама ҷиша нишон додам, бибинед чӣ хеле аст. Балонои 70% хати. Ҳолати балонош. Балонои 70% гуфтем, наркош. Дарои ақиб ручной, салонш латагӣ. Дарои пеш ручной, коробка механик. Дурмиш тоза, агар тикоча свежий ёфтан аз қинай. Ина потолок. Ина ҳолати пешаш. Я наша чанд сум шуд таға? 20,000 сомон бо муомила дора. Номеро чанда? 400 4 تا 5 2 تا 0. Марҳамат, кадоми харидор бишӣ, номера кад аз зери навор меонум, занг биза, бо хати савдо мекунам. Хуб, дӯстои азиз, Опели дути ёфтем, ки солаш 1998 буда, солаш 1999, объём мотор 1,6 16 дечка. Ҳолати мошин хубай, кондитсионерам дора, мега. Ҳозир бо гурӯш пол худ чарх мезанам. 9 моҳ ҳуҷҷат дора, газ, бензинай. На ҳолати баллонош, на ҳолати аркош. Даро яке ручной, салон шлатаги, чехол заги, тоза. Регуфа боковой, таре пеш электропакет, газ, гази простой, коробкаш механик, кондитсионер, на потолок. Моторчик мегирӣ? О, габо капучак шод. На ҳолати фартук морда, на чашкиёш, на мотори Экотек, на климатор. Расходаш чӣ хела, ака? Расход надорад. Расход надора, мотор, коробка 100%. Кузов чӣ хела? Кузов нол зада. Кузов нол зада, мегам. Нарха чанд сом тетаға? 43,000 бу савдо. 43,000 сомон боз савдо мешаванд. Номери телефон? 93 93 555 555 1347. 1347. Марҳамат, кадоми харидори конкрет набошӣ, номера кард аз зери наво мемонам, занг биза, бо хати савдо мекунам.